ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. дар 6 моҳаи якуми соли 2026 суръати рушди воқеии маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 8.2%-ро ташкил додааст. бо мақсади дастгирии соҳибкорӣ ва беҳсозии фазои сармоягузорӣ давоми солҳои охир аз ҷониби ҳукумати кишвар бо роҳи пешниҳод намудани имтиёзҳои андозиву гумрукӣ дар самти рушди истеҳсолоти дохилӣ як қатор тадбирҳо андешида шуданд. Ҳикматулло Назарзода гузориш медиҳад. дар 6 моҳаи якуми соли 2026 дар Тоҷикистон суръати рушди воқеии маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 8.2%-ро ташкил дода, ҳаҷми он ба 81.7 миллиард сомонӣ баробар шуд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2025 10.8 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. рушди иқтисоди миллӣ асосан аз ҳисоби афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 14.1%, кишоварзӣ 7.2%, хизматрасонии пулакӣ 10.6%, маблағгузорӣ ба сармояи асосӣ 18.4%, гардиши савдо 26.1%, боркашонӣ 14.7% ва мусофиркашонӣ 8% таъмин гардид. дар нимсоли якуми соли 2026 новобаста аз таъсири манфии паёмадҳои беруна ва дар доираи дастури супоришҳои асосиёти сулҳу ваҳдати миллӣ дар натиҷаи андешидани тадбирҳои зарурӣ маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар сатҳи 8.2% таъмин гардид, ки ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар ин давра ба 81.7 миллиард сомонӣ баробар гардид. суръати рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ асосан аз ҳисоби соҳаи саноат, кишоварзӣ, гардиши савдо, хизматрасонӣ пулакӣ, ҳаҷми боркашонӣ, мусофиркашонӣ ва маблағгузорӣ ба сармояи асосӣ таъмин гардидааст. барои татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо сурати мамлакат тадбирҳои мушаххас амалӣ гардиданд, аз ҷумла барои зиёд намудани ҳаҷми истеҳсол, таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти рақобатпазири ватанӣ, ба истифода додани иқтидори нави истеҳсолӣ, истифодаи самараноки имкониятҳои истеҳсолию содиротӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ, корҳои назаррас анҷом дода шуданд. новобаста аз таъсир ва паёмадҳои манфии равандҳои ҷаҳонию минтақавӣ дар 6 моҳи соли 2026 рушди мусбати иқтисоди миллӣ таъмин гардид. дар доираи ҳадафи чоруми миллии саноаткунони босуръат, бунёди корхонаҳои саноатӣ, истеҳсоли маҳсулоти саноатии ватанӣ як қатор корҳо ба анҷом расонида шудааст. бахусус дар нимсоли якуми соли 2026 дар ҷумҳурӣ зиёда аз 191 корхонаҳои истеҳсолӣ ба истифода дода шуданд, ки дар онҳо 1160 ҷойи корӣ мавҷуданд. бо мақсади дастгирии соҳибкорӣ ва беҳсозии фазои сармоягузорӣ таи солҳои охир аз ҷониби ҳукумати кишвар бо роҳи пешниҳод намудани имтиёзҳои андозиву гумрукӣ дар самти рушди истеҳсолоти дохилӣ як қатор тадбирҳо андешида шуданд. ба кор андохтани иқтидорҳои бозистода ва пешгирӣ кардани раванди аз фаъолият бозмонии корхонаҳои саноатӣ, афзоиш додани истеҳсоли молу маҳсулоти рақобатноки ивазкунандаи воридот ва ба содирот нигаронида шуда, зиёд намудани шумораи корхонаву коргоҳҳои хурди истеҳсолӣ, таъмини фаъолияти муназзами корхонаҳои саноатӣ ва бо назардошти талаботи бозор ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти соҳа ба зиёд шудани нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ асос гузоштааст. дар доираи истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ сокинони маҳаллаи ба номи Мирзо Турсунзодаи шаҳри Кӯлоб бо ҳисси баланди ватандорию масъулиятшиносӣ дар баробари дигар корҳои ободонӣ ба мунфарш кардани роҳҳои маҳалла оғоз карданд. гузориш дар ин хусус. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ва саҳми арзандаи сокинону соҳибкорони маҳаллӣ роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта дар шаҳру деҳоти Кӯлоб аз навсозӣ ва мунфарш гардида истоданд. барои боз ҳам беҳтар гардидани шароити зиндагии аҳолӣ ва рушди инфрасохтори шаҳр тадбирҳои муассир амалӣ шуда истоданд. дар ин замина сокинону соҳибкорони ватандӯсти маҳаллаи Мирзо Турсунзодаи шаҳр ба мунфарш намудани роҳҳои дохилии маҳалла оғоз намуданд.
ба андешаи сокинон мунфарж гардидани роҳҳо на танҳо рафту омади нақлиёту пиёдагардонро осон мегардонад, балки барои беҳтар шудани сатҳи хизматрасонӣ, баланд бардоштани фарҳанги шаҳрдорӣ ва фароҳам овардани муҳити мусоиди зиндагӣ низ мусоидат хоҳад кард. онҳо мақсад доранд ки минбаъд низ бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда корҳои ободониро идома дода дар бунёду азнавсозии дигар иншооти иҷтимоӣ ва инфраструктурӣ саҳми арзандаи худро гузоранд. қобили қайд аст ки сокинони маҳаллаи Мирзо Турсунзода бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар корҳои ободонию созандагӣ фаъолона иштирок намуда, бо меҳнати содиқона ва ҳисси баланди ватандӯстӣ барои боз ҳам ободу зебо гардидани шаҳри Колоб саҳм мегузоранд. тибқи нақша чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Колоб бунёду навсозии даҳҳо иншооти таъиноти гуногун, аз ҷумла роҳҳо, муассисаҳои иҷтимоӣ, иншооти варзиши фарҳангӣ ва дигар инфраструктури муҳими шаҳр идома дошта, аксари онҳо дар муҳлатҳои муайяншуда мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. чунин тадбирҳои созандагӣ бозгӯи ҳисси баландӣ ватандӯстӣ, масъулиятшиносӣ ва ҳамкории судманди сокинон бо мақомоти иҷроия буда барои ободу зебо гардидани шаҳр, беҳтар шудани шароити зиндагии мардум ва истиқболи арзандаи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон нақши муҳим ва муассир мегузоранд. раҳматалӣ назри эраҷи Қурбоналӣ, шаҳри Кӯлоб, ахбор. дар давоми 2 моҳи охир дар ноҳияи Ҷаббор Расулов наздики 100 километр роҳҳои маҳаллӣ мунфарш карда шуд. ҳоло дар ноҳия мунфарш намудани роҳҳои маҳаллӣ идома дошта, дар назар аст ки нишондиҳанда то охири мавсим ба зиёда аз 200 километр расонида шавад. ин тадбири муҳим асосан бо саҳми аҳолӣ амалӣ мегардад. маълумоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. имрӯзҳо азми мардуми ноҳияи Ҷаббор Расулов ба он равона шудааст ки раванди ободонию созандагӣ боз ҳам тақвият ёбад ва ҷашни бузурги миллӣ 35-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастовардҳои назаррасу арзанда таҷлил гардад. бо ин мақсад дар ноҳия иқдомҳои созандагӣ амалӣ гардида дар баробари сохта ба истифода додани даҳҳо иншооти таъиноти истеҳсолию иҷтимоӣ, таъмиру навсозии роҳҳои мошингард низ дар меҳвари фаъолияти мақомоти маҳал қарор дорад. назар ба давраи гузашта соли ҷорӣ ин раванд дар 6 ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳия тақвият ёфта, танҳо дар давоми 2 моҳи охир бо саҳмгузории мақомоти маҳал, соҳибкорон ва аҳолӣ қариб 100 километр роҳҳои маҳаллӣ пурра мунфарш карда шуд ва бо ин нишондиҳанда ноҳияи Ҷаббор Расулов дар миқёси вилояти Соғд мақоми аввалро соҳиб аст. инак ба муносибати 35-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳи кӯчаҳои ба номи Ёқубҷон Тошпулот ва ваҳдати деҳоти Деҳмой ки дар гузашта ҳолати ногувор дошт, пурра мунфарш карда шуд ва ин тадбири муҳим асосан бо саҳми соҳибкорони ҳимматбаланд ва аҳолии созанда амалӣ гардид. масофаи роҳ дар ин ду кӯча 4.5 километр буда, тавре сокинон иброз доштанд дар гузашта рафтуомад дар ин ҷодаҳо ба мушкил сурат мегирифт. иттиҳоду сарҷамъии мардум боис ба он гардид ки роҳ мунфарш ва мушкилот бартараф карда шавад. дар деҳоти Деҳмой соҳибкорон, аҳолӣ ва шахсони саховатпешаю хайрхоҳ иқдомҳои назаррасу шоистаро амалӣ менамоянд ки авҷи корҳои роҳсозӣ аз фаъолнокии ҷомеа шаҳодат медиҳад. давоми 1 моҳи охир дар ин деҳоти ноҳия наздики 23 километр роҳҳои маҳаллӣ мунфарш гардида, дар ин баробар бунёди даҳҳо иншооти таъиноти истеҳсолию иҷтимоӣ бо маром идома дорад. ин тадбири муҳим асосан аз ҷониби нафароне амалӣ карда мешавад ки қаблан нияти сафари ҳаҷ доштанд, аммо бо дарки он ки саҳмгузорӣ дар ободонии диёр савоби бештар дорад, даҳҳо нафар сокинони худогоҳу хиштаншинос ба хотири беҳдошти рӯзгори мардум корҳои созандагию бунёдкориро амалӣ менамоянд. сокинони деҳоти Деҳмой тасмим гирифтанд ки давоми соли равон дар маҷмӯъ бештар аз 40 километр роҳҳои маҳаллиро мунфарш намоянд. дар пайравӣ ба амалҳои созандаи ҳукумати кишвар дар ноҳияи Ҷаббор Расулов, аҳолии шаҳраки Меҳробод, деҳоти Сомониён, Ғулакандоз, Ҳаёти Нав ва Гулхона низ ба таъмиру азнавсозӣ ва чароғонкунии кӯчаю хиёбонҳо, бунёди хатҳои обрасон ва иҷрои дигар тадбирҳои муҳим ки дар беҳдошти вазъи зиндагии мардум нақши асосӣ хоҳад дошт, дар ободонии маҳал саҳми назаррасу арзанда мегузоранд.
ноҳияи мурғоб дар партави сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо шарофати 35 соли истиқлоли давлатӣ ба дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. ҳоло дар ноҳия корҳои ободониву созандагӣ вусъат ёфта дар самтҳои иқтисодиву иҷтимоӣ, инфраструктур, маориф, тандурустӣ ва дигар бахшҳо пешрафтҳои назаррас ба даст омаданд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар радифи дигар минтақаҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз баракати сиёсати созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ноҳияи мурғоб низ симои хешро куллан тағйир дод. агар то даврони соҳибдавлатӣ аз марказ то рӯстоҳои дурдастарин танҳо биноҳои назарногир ва хаймаҳои мардуми таҳҷоӣ дучор омада мумкин буд, имрӯз симои деҳот куллан тағйир гашт. ҷамоати деҳоти Гожо Бердиваев дар роҳи самти ағбаи қулма қарор дошта бо бунёди иншооти нави таъиноти иқтисодиву иҷтимоӣ ба таври шинохтанашаванда дигаршуда истодааст. дар ин ҷо касалхонаи минтақавӣ, сехи дузандагӣ бунёд ёфта, корҳои сохтмонӣ дар иншооти дигари аҳамияти иқтисодиву иҷтимоӣ идома доранд. лозим ба ёдоварист ки маркази ҷамоат соҳиби толори варзишӣ буда, корҳои бунёдӣ дар майдончаи варзишӣ бо ҷалби соҳибкори маҳаллӣ идома дорад. сокинони ин ҷамоати деҳоти дурдаст аз он изҳори қаноатмандӣ менамоянд ки сатҳи зиндагии мардум дар даврони соҳибдавлатӣ баланд рафта, бо мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудани иншооти дигар, тарҳи ин минтақа боз ҳам назаррабо хоҳад гашт. ноҳияи мурғоб низ аз баракати 35 соли даврони истиқлолият ба дастовардҳои назаррас ноил гардид. танҳо дар ҷамоати деҳоти Ғоҷо Бердибаев ки дар он 363 хоҷагӣ бо 1617 нафар аҳолӣ сукунат дорад. корҳои зиёд ба анҷом расонида шуданд, аз ҷумла дар ҷамоат мактаби замонавӣ, толори варзишӣ, маркази саломатӣ, муассисаи томактабӣ бунёд ёфтанд. корҳои сохтмонӣ дар иншооти ҷашни бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлат идома ёфта, дар пешворои ин иди бузург бинои ҷамоат деҳоти Ғоҷо Бердибаев, боғи фарҳангиву фароғатӣ, майдончаи варзишӣ ҳамчун тухфа ба истифода дода мешавад. қобили қайд ҳаст ки дар корҳои созандагӣ соҳибкорони маҳаллӣ низ саҳми арзанда мегузарад. мардуми ҷамоати Ғоҷо Бердибаев барои таваҷҷӯҳи хостаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати ноҳияи мурғоб изҳори сипос намуда, барои рушди бемайлони ин гӯшаи Тоҷикистон нерӯи хешро равона менамояд. чунин раванди созандагӣ дар баробари ҷамоати деҳоти ба номи Гожо Бердибаев дар қаламрави ноҳияи мурғоб вусъати тоза пайдо намуда, бо истифода аз муҳлати боқимонда бошандагони маҳаллӣ 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои арзанда истиқбол хоҳанд гирифт. давоми солҳои охир дар ноҳияи шаҳри Туз бо вусъат ёфтани корҳои ободониву созандагӣ, инфраструктури соҳаи варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ боз ҳам беҳтар ба талаботи замон ҷавобгӯ гардида, тавассути баргузории чорабиниҳои гуногуни варзишӣ сокинони касбу кори гуногун, бахусус ҷавонону наврасон ба варзиш ва интихоби тарзи ҳаёти солим ҷалб мегарданд. исмоил соҳибназарён ва мусои нурмуҳаммад дар ин хусус гузориш медиҳанд. дар ноҳияи шаҳри Туз корҳои ободониву созандагӣ сол аз сол густариш ёфта, рушди соҳаи варзиш низ ба яке аз самтҳои афзалиятнок табдил ёфтааст. дар доираи омодагӣ ба таҷлили 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳия бунёду аз навсозии иншооти варзишӣ бо маром идома дорад. агар тибқи нақша ба истифода додани 15 иншооти варзишӣ пешбинӣ шуда бошад, дар амал ин нишондиҳанда бар зиёд иҷро гардида 21 иншооти варзишӣ мавриди истифода қарор дода мешавад ки ин аз вусъати корҳои созандагӣ ва таваҷҷӯҳи рӯзафзуни давлату ҳукумат ба рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш шаҳодат медиҳад. айни замон дар ноҳияи шаҳри Туз 189 иншооти варзишӣ фаъолият дошта, аз ин 21 ададашро толорҳои варзишӣ ташкил медиҳанд. ин имконият фароҳам овардааст ки ҷавонону наврасон ба машғулиятҳои мунтазами варзишӣ ҷалб гардида, истеъдодҳои нав дар риштаҳои гуногун муайян ва парвариш ёбанд. бахшида ба ҷашни бузурги 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкорон ва ҷавонони ноҳияи шаҳри Туз сохта ба истифода доданд. инчунин дар ноҳияи шаҳри Туз 3 адад ҳавзи шиноварӣ барои наврасону ҷавонон ки дар фасли тобистон истифода мебаранд аз ҷониби соҳибкорони ноҳия бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта ба истифода дода шуданд. майдончаҳои варзишӣ ва толорҳои варзишӣ ҳама рӯза ба дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи шаҳри Туз фаъолият
менамояд. имрӯзҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар тамоми ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳияи шаҳри Туз баргузории мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ аз рӯи намудҳои мухталифи варзиш ба нақша гирифта шуда идома доранд. ин чорабиниҳо ба таҳкими тарзи ҳаёти солим, ҷалби бештари ҷавонону наврасон ба варзиш, дарёфти чеҳраҳои болаёқат ва таҳкими дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ миёни сокинон мусоидат менамоянд. ҳоло дар ноҳияи шаҳри Туз аз рӯи 12 намуди варзиш тамрину мусобиқаҳо баргузор гардида барои омода намудани варзишгарони бо маҳорат ва тарғиби тарзи ҳаёти солим шароити мусоид муҳайё мебошад. бунёди иншооти нави варзишӣ, беҳтар гардидани заминаи моддиву техникӣ ва ҷалби бештари ҷавонон ба варзиш боз як намунаи равшани сиёсати иҷтимоии давлат дар самти рушди нерӯи инсонӣ ва солимии ҷомеа мебошад. бешубҳа корҳои ободониву созандагӣ дар ноҳияи шаҳри Туз бахусус дар самти рушди соҳаи варзиш самараи истиқлоли давлатӣ, ваҳдати миллӣ ва сиёсати бунёдкоронаи роҳбарияти олии мамлакат буда барои тарбияи насли солиму ватандӯст ва боз ҳам ободу шукуфон гардидани Тоҷикистони азиз заминаи устувор фароҳам меорад. кишоварзони ноҳияи дӯстӣ вилояти Хатлон ба азхудкунии заминҳои бекорхобида таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд. соли равон аз ҳисоби заминҳои талу тепаҳо масоҳати 60 гектарро ба гардиши кишоварзӣ ворид намуданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. ба иттилои масъулини раёсати кишоварзии ноҳияи дӯстӣ, ҳамасола дар ноҳия тибқи нақша майдони 50 гектар заминҳои боиру бекорхобида аз худ карда мешаванд. роҳбари хоҷагии деҳқонии навтаъсиси зарзамин 12 гектар майдони талу тепаҳои бекорхобидаи ҷамоати шаҳраки хуррамдиёри ноҳияро тавассути обёрӣ аз масофаи 2 километр роҳ ба гардиш дароварда, кишти зироату сабзавотро тариқи обёрии қатрагӣ ба роҳ мондааст. дар ин хоҷагӣ самаранокии истифодаи замин, маҷмӯи тадбирҳои агротехникӣ ва рӯёнидани чанд ҳосил дар як маврид ба инобат гирифта шуда, дар он боғу тогзори инноватсионӣ бунёд ва дар байни қаторҳои он сабзавот ва полезиҳо кишт гардидааст. натиҷаҳо нишон медиҳанд, ки аз ин гуна заминҳои солҳо бекорхобида гирифтани ҳосили фаровон имконпазир мебошад. зиёда аз 12 гектар мо аз заминҳои хобида, аз он ҷумла заминҳои чарогоҳ ба хоҷагии навтаъсис шуда ворид кардем. ин заминҳоро ба кишт гардондем. дар ин 12 гектар 6 гектараш пахта бо усули қатрагӣ ва 2.5 гектари дигараш боғ. дар ин боғҳо ангур ва бодом, зардолу, шафтолу дар байни қаторҳои боғ мо полезиҳо кишт кардем. ҳосилнокиаш нағз аст ва мо мехоҳем ки солҳои оянда хоҷагиҳоро зиёд намоем. зироатҳо дар усули хуб ҳастанд ва тарзи обмониаш қатрагӣ аст. мо обро зиёда аз 1 километр аз сатҳи канал ба боло мекашонем. бо назардошти талаботи рушди устувор, истифодаи самараноки замин бояд дар асоси дастовардҳои илмӣ амалӣ карда шавад. хоҷагидорон бо тавсияи мутахассисони соҳа барои бунёди тогзор ниҳолони босифати ангурро дастрас намуда шинонидаанд, ки айни замон дар нашъунамои хуб қарор доранд. ангурбоғ бо тавсияи мутахассисони шаҳри ҳисор ва регар мо инро таъсис додем бо усули қатрагӣ, аз он ҷумла ангури шоҳона, аватар ва кедмондаста ҳисорӣ. шумо мебинед ки хуб аст. солҳои охир бо баланд гардидани таҷрибаи деҳқонон таваҷҷӯҳ ба усулҳои муосири парвариши дилхоҳ маҳсулоти кишоварзӣ бештар гардидааст. ин хоҷагӣ низ бо дар назардошти истифодаи технологияи муосири обёрӣ фаъолияти худро ба роҳ монда, мақсад доранд дар солҳои оянда рушди кишту парвариши инноватсионии боғу тогзор ва маҳсулоти гуногуни кишоварзиро васеъ ба роҳ монанд. зеро тавассути татбиқи технологияҳои муосири кишту парвариш, истифодаи оқилонаи захираҳои табиӣ ва гузарондани саривақтии корҳои агротехникӣ метавон истеҳсоли маҳсулоти босифатро зиёд намуда, амнияти озуқаворӣ ва рушди устувори иқтисодии кишварро таъмин намуд. шоҳзода Самандар Мусои Нурмуҳаммад, ноҳияи дӯстӣ, ахбор. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хонободу сарбаланд бимонед.